соли 2017 барои мардуми тамаддунсозу ободкори мамлакат соли хотирмон арзёбӣ мегардад, чунки имсол аз ба даст омадани истиқлолияти давлатӣ 26 сол пур гардид. сокинони ватан тавонистанд толи 26 сол сулҳу ваҳдат ва якдилиро пойдор намоянд. ҳамин аст ки сол то сол ҳар гӯшаи ватан ободу зебо мегардад. бахшида ба 26-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор низ корҳои созандагиву ободкорӣ ба назар мерасад ва гузарондани чорабиниҳои фарҳангӣ, фароғатӣ ва варзишӣ аз рӯи нақша гузаронда мешавад. сокинони ҷамоати деҳоти ҳисори шаҳри Ҳисор бо гузарондани як чорабинии идона ин ҷашнро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. дар чорабинӣ меҳмонон ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор иштирок намуда сокинони ин гӯшаи кишварро бо санаи муҳими тарихӣ табрик намуданд. ҳамчунин дар ин ҷо аз ҷониби ҷавонони шаҳри Ҳисор якчанд барномаҳои ҷолибу тамошобоб намоиш дода шуд. пешвои мо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам ҷаноби олӣ беҳуда соли 2017-ро ҳамчун соли ҷавонон эътироф накард ва мо ҷавононро зарур мебояд то илму ҳунари худро такмил дода дар Тоҷикистон ва берун аз он ҳунарнамоӣ намуда соҳиби мукофотҳо гардем ва тамоми ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон зери чунин шиор ҳукмронем: ҷавонони ҷаҳонему суруди сулҳ мехонем, ливои дӯстии халқҳоро медурахшонем, гирифта дастҳои ҳамдигарро чун бародарҳо барои сулҳу амният қадаммардона мемонем. саросар паҳн дар олам шавад овозҳои мо, саросар паҳн дар олам шавад овозҳои мо, ба ҷӯш оварда дилҳои тамоми аҳли дуньёро. чунин як қуввае набуд ки садди роҳи мо гардад, чаро ки иқтидори мост беандозаю беҳад. барномаи рангини консертӣ бахшида ба 26-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз ҷониби кормандони шӯъбаи фарҳанг ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ташкил карда шуда буд, пешкаши меҳмонону сокинони шаҳр гардид. аҳли фарҳанг ва хонандагон тавонистанд бо ҳунармандӣ ва намоишҳои худ ҳозиринро барои ватандӯстиву ободкорӣ даъват намоянд. бояд гуфт ки сокинони ҷамоати деҳоти ҳисори шаҳри Ҳисор низ ҷашни 26-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои баланд истиқбол намуданд. дар мавзеи тарихии шаҳр қалъаи Ҳисор чорабинии идона бо иштироки сокинон дар сатҳи баланд гузаронда шуд. дар ҳақиқат бо гузашти айём ва таҳкими истиқлол рӯҳияи идонаву тантанаҳои ҷашнӣ фазои кишвари соҳиб истиқболамонро фаро гирифтаву он ҳама мушкилоту муаммоҳо паси сар гардиданд ва дастовардҳои 26 соли даврони истиқлолият аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми ватандӯсту сарбаланди кишвар таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ дар таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистон саҳми арзанда мегузоранд ва саъю талош ба харҷ медиҳанд ки баҳри ободии кишвар саҳмгузор бошанд.